салом алайкум. و علیکم السلام و رحمت الله. ешон умедворам ки хубӣ. تشکر برادر. ешон чанд кас тамошо доранд? برای چی چند کس تماشا داره؟ мехоҳам ки ҳам қадар одам лайк ҳастад каш бижиқа. ранги عفوا мард برادر. вори требуад. мард вори мард шаванд ҳами ҳозир биҷиқашанд. биҷиқаш ки дигаш бабина ман ҳами корда дохил набудам, ҳами корда намекардам. имрӯз ови чишми ҳами модари Иззат ҳамон ба худо сахт маро маҷбур кардешон. ба худо ки ови чишми модари мо ови чишми модарои мо ҳама вақт 30 сол шид ови чишми модарои мо рехтестай. 30 сол шид модарои мо дегдонча пуф кардестанд. Е мард бачаҳо да гиҷоен шумо? Е мардо гиҷодаен шумо? гиҷодаи мардаки шумо ба номи Парвардигор? зуру нозур, қудратдору беқудрат ҳама да гиҷоен шумо? Неста ягон мардаки бихеза открита гап зана чанқаи ови чишми модарои мо мереза. ин модарои мо модар нестанд? барои чӣ моро таваллуд кардагиян ин модаро? ман устод дар ватан зиндагӣ намекардам. ман 20 сол шуда ватан баромадагӣ рафтагиам. неки охирам чанқар дига ин ови чишми модарои мо мереза. чанқар дига ин намолакҳои сафеди модарои мо тар мегарданд. чанқар дигаш мондагира. е мардо шумо дагҷо ин номард будастед ба шумо تو وقتی ба худо қасам ку ами Иззат ҳамонда ку غضب خدا بالای ما هست این مادرای ما گریه میکنن. تا وقت ба رحمان номи و فضل دختر ما Парвардигор تا وقت رحمان و فضل ба худо مقاماتش قطعی خواهر و دختر مادر ما تجاوز میشود و بدترین حالت گرفتار میشوند. ما و تو یک عمر مهاجر غلام در بغل میگردیم. ба худо қасам е мард бачаҳо ӯ мошини чизи чораи шумо хуйнае. модарои мо ови чишмшон рехтестанд. модари на ӯ Иззат ҳамон модари моае. модари на и Муҳаммад Иқбол модари моае. модари ман модари шумоае. е бародаро гиҷодаи мардакитон ба худо гиҷода мардаки шумоае. ин мардаки то қайбайни по нестае бародаро? ба худо ки ба номи худо бихез ба худо бихеятат гап за бихеира и кор намеша. свет шакиштестай модари бечораи мо дигар ҳамин балони газ дар дасташ медава боло медава поён. ба худо намеша и номардӣ айду тараф шудагия дар ҳаққи Иззат ҳамон. ба худо қасам дар айду тараф як тараф халқе ки нонаш дод нолаша каши додаш, як тарафи дигар ӯ одамое ки қабидан бурдан маҳкамаш кестан. ба худо қасам номардиай. ягон ман хеле одам нестам ки душмон кунам модару падари як каса. ҳамин номард да тамоми ҳамин и дунёда ҳам номард будаста ё дунёда ба худо номардӣ ҳақ нест. ин номардӣ шудагия дар ҳаққи Иззат ҳамон. модари вай ови чишмаш рехтестай ови чишми модар рехтестай ҳама да по хуяй. ба худо ҳама нигоҳ дора ҳама хестай чоплус кофтестанд. чикор мекунед га чоплус кофта? Бародаро ба номи Парвардигор як секунд дерай. ба худо қасам як секунд дерай. бихезен гап занен и халқи бечораро бигирен халос кунен. халқи бечора дар азобай. ба худо қасам дар азобай. азоби сага доранд. ҳеҷ када похуяй ҳамадан. ҳамиқа гуфтестанд ку ба худо қасам похуйшонай. Муҳаммад Иқбол як савол эшон шумо да дорам. ҳамин одамо медонанд ҳами мақомотдоро мефаҳманд медонанд ҳамин кора? кинам хеле миллат азоб дай. ҳама медонад. чӣ намедонад? ки намедонад? ай кадом масъала намедонад? ай кадом масъала? ина охина нигоҳ кун. ин ҳамин масъалае ки халқ азоб дай. модаро ови чишмшон дар тараи рӯшон. Рахмонов мега мардума азоб бутин мега. ай Рахмонов мега мардума светша бикиш духташа таҷовуз ки нишонтон доду мега рамтари вай духтарако бояд ки вай сатр сиёҳпӯши вай гуноҳ аст. вай модарои мо бояд ҳамта луч таваллуд шудаги пеши ман ба луч шинед шумо ман бинам кайф кунам шумо вай бачаҳо мардакҳо шумо расия ба шумо пеши ман ба бояд ягон чиз напӯшед. чинед пеши ман ба бачаҳо мешина мардакҳо нигоҳ мекунанд ва мегӯянд ман шеринари фалонҷом сари қалки ҳичи нест. шеринар занша намемонам қа духтараш давҷа биёяд эҷа бишина духтарта Рахмонов тамошо кунад занта Рахмонов тамошо кунад дар пешаш рақс кунад. мирғ шеринар нагуфта занта духтар омадай мирғи бо деҷумаи шеринар ман сари қалк ҳичи нести. зурӣ накун. ба худо эшон ма ин эшон ма бале
اشون حق میگوی، به خدا اشون حق میگوی. من خطا نمیشناسم. من محمد، من همین آدم میگن که آدمای محمد اقبال میخیزن گپ میزنن. به خدا من نمیشناسم محمد اقبال. من همین آوی چشمی مادرم، همین اوزو مادر گشت در رادیو آزادی میبرن میگه 5 تا گس داریم سفید نداریم. ای خلق خوش دیگه نمیدونه چیکار کنه، زنکا موندگیم. به خدا به خدا که ایزل ما ببرین، به خدا همین لمبه را سرش بجق میکنه. کندکو ای برادرو دیگه خیلی گپ نیست که جنگ نمیشه او پهلوان او بخوای خواهی نخواهی میشه او دیگه خیلی گپ نیست، برای که کند لمبه کو تمام او دیگه نمیشه. سب صبرکوز گپ میزنی. درسته برادر، انشالله که این ملت باید که دیگه آگاه شوه بفهمه. اگر نفهمه این ملت ایشون میخوام که این برادرها همش حق نو حقش بخیزیم برای ایزا تمام. به خدا قسم مرد بچه را پروست هیچی گناه نداره. نخیر ریتینگش خیست، پروست ریتینگش خیست. میخوام که نابودش کنن. بخیزیم برادرها، به خدا ناحقی میشوه. ای طرفی همه مرد بچه ناحقی میشوه. به خدا که با گفتستم ناحقی میشوه. بخیزیم این مرد که سلامت باشی شیرمردی وطن، سلامت باشی، الله حفظت کنه، حلال باش شیر مادرت. خداوندم تری برادرای بیانه که شیرمرد بیشتر کنه صف تا اینکه بفهمن درد مادر را. سلامت باشی برادر.